Салом дӯстон, агар гӯем ки ПСЖ бар Барселона ғолиб омад, гӯё чизе нагуфтем. ПСЖ просто пуху прахи Барсаро баровард. Даст болои сина монда биёд иқрор шавем ки айни ҳол ПСЖ ду сару гардан аз Барселона баланд аст ва барҳақ қасди бохти 6-1-ро гирифт. Аммо дар ин бора ба тадриҷ ахиран ҳамон мардаке гуфта буд ки ҳеҷ гоҳ сармураббии Барселона намешавад, дишаб дар Каталония меҳмон буд. Албатта ман дар бораи Маурисио Почеттино мегӯям. Ман урфу одати мардуми Каталониро намедонам, аммо дар меҳмоннавосӣ гуфти бобои ғулом уқа мардакои бад набуданд. Шояд хушбовартарин мухлис манам ки ба ғолибияти Барса боварӣ доштам, аммо маълум буд ки ПСЖ дар ин бозӣ фаворит аст. Охир инро ҳатто Мессию Роналдо ҳам тасдиқ карда буданд. То ин бозӣ Барселона ПСЖ 12 бозӣ кардан ва бартари ҷониби клуби каталонӣ буда онҳо парчами пирӯзиро дар даст доштанд. Аммо имшаб шаби капитулятсияи Барса буд. Акнун дар бораи соҳиби хона ва меҳмоннавозии Каталонӣ. Ҳозир биёед бинем ки соҳиби хона муқобили меҳмонон чӣ ҳаятеро гузошт. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Адини Xbet мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Агар хоҳем ки бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бозам ҷолибтар гузарад, ба ссилкаи комментария буда дароед ва бо промокоди BarSaTG регистратсия кунед. Бале шумо метавонед соҳиби $100 бонус шавед. Бале $100. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. ҳаяти даста чунин буд. Тер Штеген дар дарвоза, хати дифоъ дар қиёс ба бозӣ бо Алавес дар чемпионат бархе аз тағйиротро касб кард. Пике ва Жорди Алба ба муҳофизати Барса баргаштанд ва ҷуфти Лангли ва Дестро ташкил карданд. Бускес, Де Йонг, Педри дар миёнаи майдон. Трио ҳуҷумро чун ҳамешагӣ Месси бо ду бозингари фаронсавӣ Гризман ва Дембеле ташкил намуд. Дастҳо қариб ним соат якдигарро разведка карданд, ҳарчанд ки дар ҳамин ҳол Мбаппе худро бештар нишон медод. Голи аввалро бошад каталониё заданд. Дар пай як ҳуҷум Курза ва Де Йонгро дар дохили ҷаримагоҳ аз по зад. Рефер ба нуқтаи пеналти ишора кард. Месси тӯбро ба нуқта шинонд ва он қадар сахт зад ки навас ҳатто надид ки тӯб чӣ тавр вориди дарвоза шуд. Зарба он қадар сахт буд ки баъди иҷрои он чунин фикр мекунӣ ки ҳамин мардак 100 сол ба ПСЖ намегузарад. Зеро дар ин зарба бозингари аргентинӣ тамоми қаҳру ғазаби доштаашро сари Келлер Навас рехт. Месси голи 28-уми худро дар марҳилаи чорякниҳои бозиҳои Лигаи Чемпионҳо зада дар саргаи ин мубориза худро устувор кард. Аммо хурсандии Каталониё зиёд идома накард. Ҳамагӣ баъди 5 дақиқа Мбаппе паритетро дар бозӣ барқарор намуд. Голи задаи Париж бори дигар заъфияти хати дифоъи Барсаро рӯшан кард. Албатта Мбаппе беҳамто аст, аммо дар ин ҳолат Пике ва Лангле мисли бачаҳои синфи як ба он нигоҳ мекарданду Дест бошад ин дам гуфти Русто просто футбол тамошо мекард. Дар вақти боқимондаи ин қисм бошад гузариши Гризман дар хотирҳо монда, аммо аз рӯи ҳолатҳои хавфнок ПСЖ хело бартарӣ дошт, чунки ҳамин Мбаппе кадом вақте мехост ин ҳолатҳоро дар назди дарвозаи Тер Штеген ба миён меовард. Хайрат ки қисмати якум тамом шуд ва Барселона аз систами Мбаппе раҳид. Қисмати дуюмро низ парижиё аниқтараш Мбаппе чунон сар кард ки Тер Штегенро талхакаф кард. Барса бошад изо кашида контрҳуҷум мекард, аммо Мбаппе на изо мекашиду на шар мекард. ҳамин буд ки маҳз ӯ голи дуюмро зад. Баъди ин гол бошад Барса парчами мағлубиятро бардошт ки дар дақиқаи 70 Моизе Ким бори сеюм дарвозаи Барселонаро шикофт. Аммо то ин ду голи парижиё як ҳолати бархурди тӯб ба дасти Моизе Ким дар дохили ҷаримагоҳи ПСЖ буд. Аммо Кейперс довари бозӣ ба он аҳамият надод. Ки медонад, агар довар як бори дигар 11 метра таъин мекард, шояд рангу рафти бозӣ комилан дигар мешуд. Аммо имшаб ҳамаи чизу ҳамаи кас муқобили Барса буд. Куман қариб дар дақиқаи 80 ду пираки Бускес ва Пикеро гирифта Пиянич ва Пучро ба майдон овард. Аммо гуфти акаи Машраб аз дасти онҳо хок наомад. Охир чӣ ҳам меомад? Гуфти дӯстам Суробшои Фарохшо якташ дар 70 асту якташ дар 100. Мбаппе бошад дар қиёс ба инҳо хетрики худро анҷом дод. Ӯ барҳақ ҳамон черепаха нинза аст ки корашро дар як они воҳид анҷом дод. Дигар маълум буд ки оқибати ин бозӣ ба чӣ меанҷомад. Имшаб шаби бенефиси Мбаппе буд. Агар ҳамту таҳлил кунем, гуфтам мумкин аст ки ҳамагӣ ӯ ба Барселона ғолиб омад. Пеш аз бозӣ бошад мухлисони ПСЖ талхакаф буданд ки Бенемар ва Ди Мария чӣ кор мекарда бошанд. Маълум шуд ки ҳамин як клиент барои Барса бас будааст. Ин бозӣ паҳлӯи заъфияти дастаи Куманро бар аъло нишон кард, зеро бохт бар дастаҳои бузург маълум кард ки Барселона айни замон қудрати муқобилият бар онҳо надорад.
инчунин ин бозӣ қиссаи 1001 шаби гузаштани Мессиро ба ПСЖ анҷом бахшид. Бо эҳтимоли зиёд Лео барои охирин бор дар доираи Лигаи Чемпионҳо дар Камп Nou бозӣ кард ва акнун рафтани ӯ ба Париж дигар афсона нест, зеро дигар ӯро чунин бозӣ ва чунин даста қаноат намекунад, гуфти Тер Штеген ов Фидерзен. Албатта дар ин муқовимат ҳанӯз нуқтаи ниҳоӣ гузошта нашудааст ва моро 10 март бозии ҷавобӣ дар Париж интизор аст ва ҳам Барселона дар ҳоле ба ин бозӣ меояд ки аллакай президенти худро интихоб мекунад ва 99% маълум аст ки Жоан Лапорта ба ин курсӣ менишинад ва кӣ медонад, шояд омадани ӯ ба Барселона дилгармии дигар биёрад ва онҳо боз як камбеки таърихӣ кунанд. Дар нашрҳои пешина гуфта буданд ки чем чорт не шутид, аммо коре ки дишаб дар Каталония рух дод, ба фикрам чорт ҳам аз шӯхикунӣ монд. Куҷо монад ба бобои ғулом ки баъди ин бохт шарвора гуфт. Тоҷикон мегӯянд ки дунё ба умед, боқӣ дилозурда набошед ва худу наздиконатонро аз асабонияти бозии Барселона нигоҳ доред. Ман бошад имшаб 2 пачка валидол истифода кардам, фоида накард. Бошад ки ин охирин бохти дастаи дӯстдоштаи мо бошад. Дар охир ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки мухлисоне ки моро дар мағлубияти даста дастгирӣ намекунанд, дастгирии онҳо дар вақти ғолибият ба мо лозим нест. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.